оварда шудааст ки бахши молиявии тоҷикистон дар соли 2003 низоми муосири бо суръат инкишофёбандаи муассисаҳои молиявии рақобатпазир ки дорои қобилияти пешниҳод намудани хизматрасониҳо ва маҳсулоти мухталифи босифат ва инноватсионии молиявӣ ба истеъмолкунандагон мебошад ва шароитҳои мусоид барои рушди босуботи иқтисодиёти миллӣ фароҳам оварда ба таъсири таконҳои беруна устувор мебошад. ҳадафҳои дар стратегияи миллии рушд дарҷ гардида водор месозад ки тамоми имкониятҳо барои расидан ба он истифода бурда шавад. ҳамин аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди бахши молия аҳамияти хоса зоҳир менамоянд. тавре дар паёми худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз 26 декабри соли 2019 баён доштанд, бонки миллии тоҷикистон якҷо бо бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк бояд ҷиҳати ба таври назаррас зиёд намудани ҳаҷми қарздиҳӣ ба соҳаҳои иқтисодиёт, алалхусус бахши истеҳсолӣ ва паст кардани фоизи он чораҳои таъхирнопазир андешад. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти кишвар аз ҷониби филиалҳои бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар минтақаи бохтари вилояти хатлон ки шумораи онҳо ба 14 адад мерасад, як қатор корҳо анҷом дода шудааст. филиали минтақаи бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбанк дар шаҳри бохтари вилояти хатлон новобаста дар мушкили шароити хуруҷи бемории сироятии коронавирус ва мушкил гардидани вазъи иқтисодии иҷтимоии давлатҳои ҷаҳон дар дораи супоришҳои пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти пешниҳоди қарзҳои имтиёзҳо бо фоизи паст корҳои назаррасро анҷом расонидааст. иқдоми нави кишоварз ё ки қарзҳои хурду миёна роҳандозӣ карда шуд. бо ин иқдом филиалҳои минтақа дар умум 30 млн 700 ҳазор қарзҳо пешниҳод карданд ки аз ин 15 млн 600 ҳазораш ба хоҷаки қишлоқ рост меояд. пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ дар мулоқот бо кормандони соҳаи молия, андоз, гумрук ва бондорӣ ва сармоягузорӣ ки 30 май соли 2019 дар баромадашон баён карданд ки дар системаи низоми банкӣ махсус давра ба давра ҷавондухтарони болайқат ба кор даъват карда шаванд. дар ин самт агар соли гузашта дар ин самт шумораи занон ба 21% расида бошад, ин сол то имрӯз ба 31% оварда расонда шуд. дар ин самт мо қайд кардем ки он кормандоне ки ба синни нафақа восият мекунем, дар оянда ба ҷои ҳо ҷавондухтарони болайқатро ба озмунҳо даъват кунем. ва инчунин он кормандоне ки бевосита ба қабули маблағҳои камолӣ вобастанд, дар оянда мехоҳем ки ҷавондухтаронро дар ин самт таъмин намоем. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 30 майи соли ҷорӣ дар мулоқот бо роҳбарону фаъолон ва сокинони вилояти хатлон дар ноҳияи Данғара доир ба ташкили корхонаву коргоҳҳои саноатӣ, ба кор андохтани иқтидорҳои мавҷуда, ҷалби сармояи ватаниву хориҷӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди соҳибкориву сармоягузорӣ махсус таъкид намуданд. дар ин самт дар маркази вилояти хатлон шаҳри бохтар аз ҷониби филиали бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии тоҷикистон амонатбонк дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои дахлдор тадбирандешӣ намуда кӯшиш доранд хизматрасониро мувофиқи талабот ба роҳ монанд. таъминоти нафақаи шаҳрвандон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии мамлакат маҳсуб ёфта, бо мақсади баланд бардоштани андозаи нафақаҳои шаҳрвандон ва ба ин васила беҳтар намудани сатҳи зиндагии нафақагирон аз ҷониби роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат тадбирҳои заруриву саривақтӣ роҳандозӣ мегардад. ҳамин аст ки дар ноҳияи 5 барои дар сатҳи баланд хизматрасонӣ намудан нафақагиронро бо кортҳои пластикӣ таъмин намуда ба хотири сари вақт пардохт кардани нафақаи онҳо нуқтаҳои хизматрасониро бо посттерминал таъмин намудааст. нафақаро бо воситаи кортҳои пластикӣ гирифтан барои ҳар як нафақахӯр ин як имконияти хубе дорад. барои чӣ? барои он ки сари вақт омада худаш кие ки маблағ дар кор шавад бемалол мегирад. навбата намеистад. кие ки маблағ дар кор шавад омада маблағ дар кори шавад худаш қабул карда мегирад. пеш ҳар як нафақахӯр дури дароз дар навбат истода ҳазина мегирифтанд беҳақ мушкилӣ буд. барои инҷода шаффофият набуд. ҳам мумкин 5 сум 10 сум мегирифтанд. ҳам хел мушкилотҳо бисёр шуд дар байни
و نفقه خورون. بعد نغزم که حضور همه امکانیت دارد که مبلغ خودشان را نفقه خودشان را سری وقت با واسطه کارت‌های پلاستیکی گیرد. این به حد امکانیت نغز برای همه. امروز برای گرفتن پسندازی که در امانت بانک از حساب مبلغ‌های شخصی پسنداز داریم، یک مبلغ معین برای گرفتن یک قسمی همین مبلغ با امانت بانک آمده ایم برای گرفتن مبلغ پسنداز. خدمت رسانی بانک امانتی دولتی که در ناحیه 5 فیلیالش فعالیت میکند، سالهای زیاد ما که زاده همین ناحیه هستیم، از فعالیت همین بانک از همه دور زمان ما تا امروز راضی هستیم. کارمندان امانت بانک با نفقه خوران بسیار کمک معنوی مادی میرسونند. پیش از همین یاردم اینا را من گفتنی هستم که وقتی که مهلت استفاده کارت ها وای می شود، آنها خودشون همین مردم به همین کارت های نو تامین میکنن و یگان نفقه خور برای گرفتن کارت نو با ناحیه و مرکز ناحیه رفته سرگردان نمیشوند. 30 مای соли равон зимни мулоқоти худ бо роҳбарону фаъолон ва сокинони вилояти хатлон дар ноҳияи Данғара пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки дар шароити паҳн шудани бемории COVID-19 ва вазъи номуайяни иқтисодӣ дар ҷаҳон тақвият додани корҳо дар самти ҳифзи амнияти озуқавории кишвар, истифодаи самараноки ҳар як порчаи замин, гирифтани 3-4 ҳосил ва ташкили захираи дусолаи озуқавории ҳар як оилаи кишвар ниҳоят муҳим мебошад. дар ин замина бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк иқдоми кишоварзро роҳандозӣ намуда, ҷиҳати дастрасӣ кишоварзон бо роҳи додани қарз бо фоизи паст имтиёзҳо муқаррар намудааст. иқлим ва шароити ноҳияи ҷайҳун барои кишту парвариши намудҳои гуногуни сабзавот мувофиқ аст. дар ин ноҳия роҳандозии иқдоми кишоварз муҳим арзёбӣ гардида, имкон фароҳам овардааст ки шумораи қарзгирандагон аз ҳисоби заминистифодабарандагон афзудааст. خلال رقم 47 بانک دولتی امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانتبانک در ناحیه جیهون ولایت ختلان در اساس قانون جمهوری تاجیکستان درباره فعالیت بانکی و دستورالعمل‌های جاری هر روزه فعالیت کاری خود را به راه مانده است. ناحیه جیهون یکی از ناحیه‌های کشاورزی به حساب رفته، اقلیم و شرایط ناحیه برای پرورش کشت و زراعت‌های نمودهای گوناگون سبزوات موافق میباشد. برای دستگیری کشاورزان ناحیه با اقدام کشاورز تا سنه 12 می سال 2020 با مبلغ 1,363,000 سومانی با 85 خواجگی‌های دهقانی و سکتورهای خصوصی قرض داده شده است. 18% سالانه بود که این به نهایت فایزی پست میباشد. با آنها از نزدیک هم صحبت شدیم. دهقانان ما با قرض‌های فایزهای پست به نهایت نیاز دارند که بسیار در موردهای تنگدستی به آنها ما کمک میرسونیم. یعنی با مبلغ فایزی پست ما با آنها هم صحبت شده، در خواجگی‌های دهقانی آنها رفته با آنها هم صحبت میشویم، از زراعت‌های آنها، از کارهای آنها آگاهیم. ما میدونیم که خلق مهنتکشی مهنت دوستان. дар филиали рақами 47 бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар ноҳияи Ҷайҳун ҷиҳати дар сатҳи баланд роҳандозӣ намудани иқдоми кишоварз, мутахассисон хизматрасониро дар сатҳи баланд ба роҳ монда, ҳамкориро бо хоҷагидорони ноҳия хуб ба роҳ мондаанд, чунки хоҷагидорон дар ин давра бештар ба дастгирии молиявӣ ниёз доранд, то ки заминҳои дар ихтиёр доштаашонро хубтару беҳтар ба кор баранд. соли гузашта 40% ташкил медод. имсол 90% хоҷагии деҳқоно ба мо ҳамкорӣ доранд ва аз мо қарз мегиранд ва рушди номуи хоҷагии деҳқонӣ саҳм мегузоранд. ҷиҳати корбарӣ дар ин самт бениҳоят дар сатҳи баланд қарор дорад. барои он ки маблағи мо медодем то 20,000 бегарав, бениҳоят кори деҳқонони ноҳияро сабук кардааст. бе ягон мушкилӣ сари вақт мо метавонем ки дар давоми 1 рӯз 2 рӯз қарзро таъмин намоем.
чӣ қадар зиёд ҷалб намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ ва секторҳои хусусие ки дар ноҳия ҳастанд мо ба бонк ҷалб намоем, ҳамон қадар ба хоҷагии деҳқониву соҳаи кишоварзӣ ва бонкдорӣ бениҳоят таъсири мусбӣ мерасонад, ки ин ба пешравии кору фаъолияти бонкдорӣ ва хоҷагии деҳқонӣ бениҳоят зарур мебошад, барои он ки ҳам соҳаи кишоварзӣ пеш меравад, ҳам соҳаи бонкдорӣ ривоҷу равнақ меёбад. мо аллакай ба 85 кор хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамкорӣ дорем ва дар соҳаи кишоварзӣ ривоҷу равнақи онҳоро дида истодаем, ки бениҳоят дар сатҳи баланд қарор дорад. ин иқдом дар ноҳияи вахш самари дилхоҳ ба бор оварда кишоварзон имкон пайдо намуданд, ки дар муҳлатҳои муайян гардида қарзро бо фоизҳои имтиёзнок бо арзи миллӣ 18% солона ва бо арзи хориҷӣ 10% солона аз худ намоянд. дар ин замина онҳо тухмиҳои аълосифатро харидорӣ намуда коркарди агротехникаи зироатро сари вақт гузаронанд.